уколи гарм, глитсин, эпимедиумная паста, карвалол ва валерьянка. Иқрор шавед кадом инҳоро шумо барои табобати тестамомкунӣ истифода бурдагӣ ҳастед ва барои шумо умуман кӯмак кардагӣ нестанд. ҳатто ҳастанд духтуроне ки барои шумо барои тестамомкунӣ ҳамин доруҳоро ба қавли навистагӣ ҳастанд, вале бенатиҷа. салому алейкум дӯстони азиз, доктор Маразиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз дар бораи таъсири системаи асаб ба тестамомкунӣ ва роҳҳои дарозкунии алоқаи ҷинсӣ суҳбат мекунем ва ман барои шумо мефаҳмонам ки кадом ин дорое ки шумо барои тестамомкунӣ истифода мекунед ва ҳатто чӣ хеле гуфтам духтурон барои шумо менависанд, дар ҳақиқат метавонанд алоқаи ҷинсии шуморо дароз кунанд. Ва ман инчунин мефаҳмонам ки шумо чӣ гуна худатон метавонед фаҳмед ки тестамомкунии шумо аз рӯи системаи асаб аст ё ягон мушкили дигар. Дӯстони азиз, имрӯз 17 май аст ва насиб бошад аз ҳамин рӯз то охири моҳ, то 31 май дар телеграм-канали ман вебинар дар мавзӯи тестамомкунӣ ва роҳҳои дарозкунии вақти алоқаи ҷинсӣ мегузарад. Ва агар шумо тестамомкунӣ доред ва мехоҳед ки алоқаи ҷинсии худро дароз кунед, метавонед дар вебинар то 31 май иштирок кунед. Барои иштирок кардан метавонед ссилкае ки ман дар зери ҳамин навор мегузорам дароед номнавис кунед ва иштирок кунед. Ва агар аз ссилка истифода бурда натавонед, метавонед ба рақамҳои телеграми менеҷерҳое ки ба ин чиз ҷавобгӯ ҳастанд, дар рӯи экран ҳаст рақамҳо, метавонед нависед, номнавис кунед ва дар вебинар иштирок кунед. Ва як эълони муҳими дигар дорам дӯстони азиз, рӯзи 22 ва 23 май клиникаи Евромед ҳамроҳи ман барои табобат ташхис ба ноҳияи ҳамадонӣ сафар мекунад ва тӯли 2 рӯз мо онҷо беморонро қабул мекунем ва ҷарроҳӣ мекунем. Шумо шахсоне ки дар ҳамон минтақа зиндагӣ мекунед ва инчунин дар ҳамон ноҳияҳое ки ба ноҳияи ҳамадонӣ наздик ҳастанд зиндагӣ мекунед ва мехоҳед ба назди мо биёед, метавонед ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед, номнавис кунед ва марҳамат биёед. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. дар тамоми ҷаҳон зиёда аз 40% мардон аз тестамомкунӣ азият мекашанд ва бисёри онҳо гумон мекунанд ки мушкили асосии онҳо дар системаи асаб аст. ҳамин гуна ҳам ҳаст, вале мушкили ин гуна гӯем рӯй нест. Мушкили бениҳоят чуқур аст. Ва ман барои шумо мефаҳмонам ки шумо чӣ гуна метавонед фаҳмед ки тестамомкунии шумо аз рӯи системаи асабатон аст ё ин ки ягон мушкили дигар ва чӣ кор бояд кард. Якум, тестамомкунӣ гуфта ҳолатеро мегӯянд ки вақте мард шикоят мекунад ки алоқаи ҷинсии ӯ аз 3 дақиқа кӯтоҳ давом мекунад ва худро идора карда наметавонад. Барои чӣ 3 дақиқа дӯстони азиз? Айнан ҳамин чиз бениҳоят муҳим аст, ба хотире ки агар аз алоқаи шумо аз 3 дақиқа зиёд давом кунад, шумо худро қабида метавонед, яъне контрол дар дасти шумо мешавад. Вале агар аз 3 дақиқа кӯтоҳ бошад, шумо худро қабида наметавонед. Фарз кардем алоқаи ҷинсии шумо ҳамагӣ 30 сония давом мекунад. куҷои инро меқабед дӯстони азиз? Қабидан ғайриимкон аст. Аз рӯи вазнинӣ дӯстони азиз, тестамомкунӣ ба 4 дараҷа тақсим мешавад. Якум, дараҷаи сабук, вақте алоқаи ҷинсии шумо аз 1.5 дақиқа то 3 дақиқа давом мекунад. Ва дуюм, дараҷаи миёна, вақте ки алоқаи ҷинсии шумо аз 1 дақиқа то 1.5 дақиқа давом мекунад. Сеюм, дараҷаи вазнин, вақте алоқаи ҷинсии шумо аз 30 сония то 60 сония то 60 секунд давом мекунад. Ва чорум, дараҷаи бениҳоят вазнин, вақте ки алоқаи ҷинсии шумо то 30 сония давом мекунад. Бале дӯстони азиз, бисёри шумо шояд ҳайрон шуд, вале ин гуна бемороне ҳастанд ки ҳатто алоқаи ҷинсиро шурӯъ накарда тамом мекунанд ва кор кардан бо ин беморон бениҳоят мушкил аст, вале ба ҳама инҳо мо имконият дорем ки кӯмак расонем. Як бемор дорам дӯстони азиз, шахси бениҳоят маъруф аст ва вақте назди ман омада буд, якум гапе ки ба ман гуфта буд ба ёдам аст, гуфта буд ки манро ҳамсарам ба назди шумо равон карда буд ва гуфт ки рафта табобат гир назди доктор Умар ва ман барои 15 секунд дигар обозӣ намекунам. ҳазл аст, вале ин чизи бениҳоят муҳим аст ва ман барои шумо дӯстони азиз бениҳоят як опросники хуб тайёр кардагӣ ҳастам ва ман мехоҳам фаҳмонам ки шумо худатон бояд фаҳмед ки барои чӣ шумо тестамон мекунед. Якум опросник дӯстони азиз барои шахсоне ҳастанд ки аз аввал тестамонкунӣ доранд ё ин ки давоми ҳаёт пайдо шудааст. Тестамонкунӣ чӣ хеле ки гуфта будам дӯстони азиз, асосан ба ду қисм тақсим мешавад: аввалин дараҷа ва дуюмин дараҷа. Аввалин дараҷа опросе ки дар рӯи экран мебинед, биёед якҷоя, агар мо аз 4-5 балл зиёд гирем, шумо тестамонкунии аввалин дараҷа доред. Бояд ба 5 савол шумо ҳатман ҷавоб диҳед. Якум саволи аввал, аз аввали алоқаи ҷинсӣ то ҳол шумо зуд тамом мекунед? Бояд ҳа ё не гӯед. Агар ҳа бошад, шумо 1 балл мегиред. Ва ҳатман баллҳои худро дӯстони азиз дар зери ҳамин навор дар комментария нависед ва якҷоя ҳисоб мекунем. Дуюм савол, дӯстони азиз, шумо ҳамеша ба ҳама бо ҳама дар назар дорад, агар шахсоне ҳастанд ки бо чанд нафар алоқаи ҷинсӣ мекунанд, бо ҳама зуд тамом мекунед ва ҳатто аввалин бор? Бале,
агар ҳам бошад боз як балли дигар бояд шумо қайд кунед. Аллакай ду балл шуд. Сеюм, шумо одатан дар давоми 1-2 дақиқа то 3 дақиқа давом, яъне тамом мекунед. Агар ҳам бошад шумо 1 балл мегиред, агар не бошад шумо 0 балл мегиред. Ва аллакай агар ҳам бошад 3 балл шуд. Ва чорум, шумо ҳеҷ гоҳ натавонистед тамомкуниро идора кунед, яъне худро қабида метавонед барои тест тамомкунӣ. Бисёри онҳо мегӯянд ки ҳа, бисёри онҳо мегӯянд не. Агар ки ҳа натавонед бояд 1 балли дигар гузоред. Аллакай 4 балл шуд. Ва панҷум, вазъият ҳамеша як хел аст. Шумо ҳама вақт ҳамин хел тест тамом мекунед. Бо ҳама дар ҳама ҳолат агар ҳам бошад шумо боз 1 балли дигар мегиред. Натиҷао дӯстони азиз, агар шумо 4-5 балл гирифтагӣ бошед, эҳтимолан дар шумо тестамомкунӣ аввалин дараҷа аст, яъне модарзудӣ аст. Ва агар 2-3 хол гирифтагӣ бошед, эҳтимолан шояд омехта бошад. Овоиди омехта низ баъдан суҳбат мекунем. Ва сеюм, агар 0 балл гирифта бошед ё ин ки 1 балл гирифтагӣ бошед, эҳтимолан шумо на аввалия доред, балки дигар сабаб дорад тестамомкунии шумо. Хуб, дуюм опроснике ки бениҳоят муҳим аст ки шумо фаҳмед ки тестамомкуниятон аввалин дараҷа аст ё ин ки дар давоми ҳаёт пайдо шудан, бояд ба 3 саволи дигар ҷавоб диҳед. Якум савол, дӯстони азиз, пештар шумо муҳлати алоқаи ҷинсиро хуб идора мекардед ва ҳоло не? Агар ҳам бошад мегузоред 1 балл, агар не 0 балл. Ва дуюм, проблема аз стресс, беморӣ ё тағйирот дар ҳаёт пайдо шуд, яъне шумо ягон бемор шудед, простатит шудед ё ягон стресс шуд дар хона баъдан пайдо шуд, агар ҳам бошад 1 балли дигар мегузоред, аллакай 2 балл шуд. Ва сеюм, дӯстони азиз, бо як нафар ё дар ҳолатҳои муайян зудтар тамом мекунеду, аммо на ҳамеша. Баъзе бемороне ҳастанд мегӯянд ки баъзе вақт тест тамом мекунам, баъзе вақт не. Бо як шахс дар вақт баъзе ҳолатҳо тест тамом мекунам, дар баъзе ҳолатҳо тест тамом намекунам. Агар ҳамин гуна бошад, бояд 1 балли дигар гузоред. Аллакай 3 балл шуд. Ва шумо низ дар комментария метавонед баллҳои худро нависед. Агар аз 2-3 хол зиёд бошад, яъне 2 хол ё 3 хол бошад, эҳтимолан тест тамомкунии шумо дуюмин дараҷа аст, яъне дар давоми ҳаёт пайдо шудааст. Агар 1 хол бошад, шояд шакли сабук ё психологӣ бошад, яъне аз нигоҳи равонӣ, аз рӯи системаи асаби шумо бошад. Ва агар шумо 0 хол гирифтагӣ бошад, эҳтимолан шумо тест тамомкунӣ надоред ё он ягон сабаби дигар дорад, дӯстони азиз. чӣ хел мушкилӣ дар системаи асаб метавонад сабаби тестамомкунӣ шавад, ман барои шумо мефаҳмонам. Тасаввур кунед ки шумо доимо дар корхона таҳти стресс қарор доред, таҳти фишори роҳбарият. Ва ҳамин гуна шумо хона меоед бо умеде ки дар хона дам гирем, боз таҳти стресс аз тарафи оилаатон қарор доред. Дар ин ҳолат, дӯстони азиз, вақте шумо муддати тӯлонӣ таҳти стресс қарор мегиред, системаи асаби шумо, дар системаи асаби шумо миқдори дофамин кам шудан мегирад ва шумо ҳатто ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан ягон ҳаловат ҳам намебаред. Вақте тамом мекунед, оргазм ба қавли ниярки мешавад, яъне стюарти оргазм мешавад ва инчунин шумо тест тамом мекунед. Ва тест тамомкунии шумо, дӯстони азиз, боз системаи асаби шуморо хароб мекунад ки ин боз ба харобшавии асаби шумо оварда расонда, боз ҳамин цикл давом додан мегирад. Ва барои ҳамин бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз, ҳамсароне ки шумо бояд ин чизҳоро донанд. Вақте шумо таҳти стресс дар корхона қарор дошта бошед, бояд дар хона, яъне оромӣ бошад. Хуб, дӯстони азиз, акнун ман барои шумо мефаҳмонам ки шумо худатон чӣ хел метавонед фаҳмед ки тестамомкунии шумо аз рӯи системаи асаб аст ё ин ки не. 6 нуқтаи бениҳоят муҳим. Якум, агар аз рӯи системаи асаб бошад, бемор мегӯяд ки доктор, ман тестамомкуниям муваққатан аст. Як муддат хуб ҳастам, боз як муддат тест тамом мекунам. Масалан, агар ягон отпуска мегирам, ягон ҷо дамгирӣ меравам, вақте меоям, чанд муддат алоқаи ҷинсиям хуб аст, тест тамом намекунам, ягон мушкилӣ надорам. Вале чанд муддат меистам ва боз ба кор меравам, боз ҳамин мушкилӣ, яъне ки пайдо мешавад. Дуюм, мард шикоят мекунад ки пеш аз ба ҳамин чиз гирифтор шудан, дар ӯ ягон ҳолати стресси буд, ягон мушкилӣ буд ва баъдан ҳамин проблема сар шуд. Сеюм, бисёр ин беморон шикоят мекунанд ки онҳо на танҳо тест тамом мекунанд, инчунин мардонагиашон заиф аст, яъне эректилная дисфунксия доранд. Чорум, бисёри онҳо шикоят мекунанд ки дар онҳо як тарс мавҷуд аст ва тарс аз алоқаи ҷинсӣ кардан, ба хотире ки онҳо доимо фикр мекунанд ки ҳоло вақте алоқаи ҷинсӣ мекунам, ҳоло тест тамом мекунам ё ки намешавад. Ва инро синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи мегӯянд. Ва панҷум, дӯстони азиз, бисёри онҳо шикоят мекунанд ки онҳо дигар аломатҳо низ доранд. Аз асаб хастагӣ, мондашавӣ, яъне фишорбаландӣ ё ягон мушкилии дигар низ метавонанд ки шикоят кунанд. Шашум, дӯстони азиз, инам бениҳоят муҳим аст. Ин гуна беморон ягон шикоят аз системаи шошаю таносул надоранд. Онҳо намегӯянд ки ман простатит дорам ё ки ягон сӯзок дорам, ҳангоми пешоб кардан қин аст, ягон мушкилӣ бо системаи шошаю таносул надоранд. Онҷо ҳамааш хуб аст,
ҳатто ташхисҳо мегузаранд ягон мушкилӣ надоранд, вале тест тамом мекунанд. Пас аз суҳбат кардан танҳо мо духтурон муайян мекунем ки шумо мушкилиятон дар чи аст ва то барои бартараф кардани ин чиз, дӯстони азиз, то ҳолате ки шумо стрессро бартараф накунед, мушкилии шумо мутаассифона бартараф намешавад. То масалан шумо дар ягон таҳти фишор қарор дошта бошед дар корхона, ҳамон фишор аз шумо яъне наравад ва шумо корро иваз накунед, тест тамомкунии шумо мутаассифона яъне бартараф намешавад. ҳатто ҳар тавобате ки мо барои шумо мекунем, он барои шумо муваққатан кӯмак мерасонад. Хуб дӯстони азиз, агар тест тамомкунии шумо аз рӯи системаи асаб бошад, бисёр духтурон вақте урологон ҳамин гуна беморонро мебинанд ва вақте тавбат мекунанд, аз уҳдаи тавбат намебароянд, беморро ба назди духтури асаб равон мекунанд. Духтури асаб ин гуна беморонро надидагӣ аст дар ҳаёташ, бениҳоят кам мебинад, барои ҳамин бо ин гуна беморон кор кардан наметавонад ва менависад доруи карвалол, валерьянка, глитсин ва дигар доруҳои асаб, вале дар 99% ҳолатҳо ба бемор умуман кӯмак намерасонад, вале баръакс дар баъзе ҳолатҳо метавонад мардонагиашро баръакс яъне ки зарар расонаду заиф кунад. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки беморон худашон метавонанд аз эпимедионаи паст истифода мекунанд. Ман барои шумо тавсия намедиҳам, вале ин чиз муваққатан барои ин беморон кӯмак метавонад расонад. дар ҳолати тест тамомкунии модарзодӣ барои шумо наметавонад кӯмак расонад, вале агар дар давоми ҳаёт пай дошта бошад ва сахтии мардона заиф бошад, эпимедионаи паста метавонад кӯмак расонад. вале дӯстони азиз, эпимедионаи пастаро истеъмолашро ман барои шумо тавсия намедиҳам, ба хотире ки таркиби он силденафил дорад. Силденафил бениҳоят доруи хуб аст барои табобати заифи мардона, вале дозировкае ки дар дохили он аст, яъне муайян нест. шумо вақте як қошуқ мегиред, дигар дозировка меравад, вақте қошуқи дигарро рӯзи дигар мегиред, дозаи ҳамон дору мутаассифона ҳар гуна меравад, барои шумо метавонад зарар расонад. барои ҳамин чиз барои шумо тавсия намедиҳам. оиди доруҳои ба қавли уколи гарм ё ин ки цефтраксон барои тест тамомкунӣ мутаассифона дар 99% ҳолатҳо барои шумо умуман таъсир намерасонанд. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва ман боварии комил дорам ки шумо фаҳмидед ки барои чӣ шумо тест тамомкунӣ доред. агар тест тамомкунии шумо аввалин дараҷа бошад, аз аввал ҳамин мушкилиро дошта бошед, ҳатман дар вебинар бояд шумо иштирок кунед. рақамҳо барои иштирок кардан дар вебинар дар телеграм дар ин рӯи экран ҳаст. нависед, шуморо номнавис мекунанд, шумо метавонед озод иштирок кунед. ва агар дуюмин дараҷа бошад, дар давоми ҳаёт пай дошта бошад, дӯстони азиз, шумо бояд ҳатман ба мо муроҷиат кунед. мо ташхисҳо мегузаронем, суҳбат мекунем ва муайян мекунем ки барои чӣ шумо тест тамом мекунед ва мушкилии шуморо бартараф мекунем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.